бинандагони гиромӣ, шумо дар экранҳои худ инак шакли геометриро мебинед ки он ба мисли хона аст. қисми болои он тез аст, вале дастеро ки шумо мушоҳида мекунед, гулӯлачаҳо ё худ гирдакчаҳоеро ки ба болои ин тезӣ мегузорад намеафтанд. ба фикри шумо ин ҷо чӣ сир аст? аҷаб аст. Аз рӯзгори ҳаррӯза таҷриба дорем ки дилхоҳ ашёро дар ҷои номувофиқ гузорем, он меафтад, намеистад. Аммо чаро гирдакчаҳое ки дар болои тезӣ мегузоранд, намеафтанд? Баръакс, аз дигар тараф ғел хӯрда ба ин тезӣ меоянд. Ба фикри шумо ин чӣ сир аст? худи шумо наворо тамошо кунед ва аз ин сир огаҳ шавед. акнун дидед ки шакл ё худ фигураи геометрӣ тамоман дигар будааст. ин фиреби назар аст, чунки бахши мо фиреби назар ном дорад.